салом дӯстон, хабари фаврӣ дар футболи тоҷик ин зиёд шудани шумораи дастҳо дар лигаи олӣ аст. Ҳамин чанд лаҳза пеш саҳифаи расмии Федератсияи футболи Тоҷикистон дар ин бора хабар дод. Акнун мо дар чемпионат 12 даста хоҳем дошт. Ин албатта хабари хуш аст ва мо ин мавзӯъро дар канали 11 бозингар пайгирӣ мекунем. Ҳоло бошад лайки қиматбои худро гузоред то ин ки аз охирин навигариҳои ҷаҳони футбол аввалин шуда бохабар бошед. Дӯстон, Лигаи чемпионҳо бармегардад ва моро рақобатҳои топ дастаҳои Аврупо интизор мебошанд. Бавария кӯшиш мекунад қасдии худро аз Латсио гирад. ПСЖ ба меҳмонии Реал Сосидад меравад. Ситиро рақобат бо Копенгагем интизор аст. Реал бошад қувваи худро бо Лейпциг месанҷад. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд? Тамошои рақобатҳоро бо 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Дар Лигаи чемпионҳои Осиё Ал-Наср Роналдо пешпохур ва бо чунин бозии сусту заиф ҳатто имкони боисҳои бузург мағлуб шуданашам вуҷуд дошт. Ал-Айни Амурот ба дараҷаи зидди Роналдо ва ҳамсафонаш дар майдони худӣ зур бозӣ кард ки Ал-Наср на танҳо гол зада натавонист, балки бо 3 гол аз дарвозааш берун кард. Хайрат барои мухлисони ин тим ки 2 голи Коку ва Раҳимиро вар бекор кард, вале як голи дигари Раҳимӣ пирӯзии дастаи Амуротро таъмин карду дар бозии ҷавобӣ Роналдо бо дӯстонаш бе дифогари асосӣ монданд, зеро Эмерик Лапорт дар фурсатҳои охири бозӣ бо гирифтани корти сурх аз майдон рафт ки ин ҳам дар бозии ҷавобӣ мушкилии навбатиро сари дастаи Роналдо бор мекунад. Роналдо бошад баъди ин бохт дар сафи Ал-Наср бори аввал дар 10 бозӣ гол зада натавонист ва ба силсилаи голӣ иборат аз 9 бозиаш нуқта гузошт. Муҳимтар аз ҳама, бозигари 39 сола ба ҳунарнамоии худ ва тимаш дар Лигаи чемпионҳо нуқта нагузорад. Аслан бо чунин бозии берангу бенур то марҳилаи ниманиҳоиам нараванд мешавад, зеро агар ба қапи Ал-Ҳилол бар ин дастҳо зананд, аниқ сарашонро майда мекунад. Дар кишвари боронии Арсенали Лондон ба туп ҳарифонро мезанад. Тирбороншавии ҳарифон аз тупу туфанго аллакай чорумин бозии пайҳам идома дорад ва дар дили шогирдони Артета дигар ягон раҳму шавқатам намондааст. Ин навбат дар доираи бозии сафарии даври 27-ум Премер-лигаи Англия Шеффилди Юнайтеди бечора 6 голи беҷавоб хӯрд. Арсенал бошад аз 22 зарба 10 зарбаи рост иҷро намуд ва хайрат ки 4 зарбаи дигар гол нашуд. Шеффилд бошад дар навбати худ ҳамагӣ ба задани 4 зарба даст ёфт ва ягонташро рости дарвоза нарасонид. Арсенали Артета баъди ин пирӯзӣ 1 хол аз Сити камтар дораду 2 хол аз Ливерпул ва бо чунин боварии бузург дар бозиҳо аз ҳардуи ин тим дар ҷадвал гузаштанӣ аст. Зеро 21 гол дар 4 бозии ахир худ артиллерияи вазнин доштани ин тимро мегӯяд. Бошад ки тупу туфангҳо вақти бозӣ зидди Сити ва Порту ягон тир дошта бошанд. Дӯстон, Лисая ставка канале ҳаст ки прогнозҳои ройгон медиҳад ва бисёре аз онҳо дар ҳақиқатан мегузарад. Бинобар ин агар шумо хоҳед ки аз прогнозҳои ӯ каме пул кор кунед, то ссилкаи телеграм канали ӯро ман дар описиони ин видео мегузорам. Дар Испания Кала Ибраҳим Диаз нав кор карду маълум шуд ки ӯ аз ақл бегона набудааст, зеро ин қадар интизориҳо аз барои баромад дар мунтахаби Испания самар надод ва акнун ӯ арабӣ буданашро исбот карданист. Ибраҳим ҳам ин баъд дар бари Ашраф Ҳакимӣ баҳри пешбурди корҳои мунтахаби футболи Марокаш заҳмат мекашад. Чунин қарори баровардаи бозингари пурмаҳорати Реал маънои онро дорад ки рақобат дар ҷоми миллатҳои Африқо бозам тезу тун мешаванд. Дар сафи мунтахаби Испания бошад Диаз аслан рӯзи 8 июни соли 2021 вақти бозии рафиқона зидди мунтахаби Литва 4-0 ки баргузор шуд, бори аввал ба майдон омад ва ба задани як гол ҳам даст ёфт, вале бозӣ накарданаш дар бозиҳои расмӣ ё худ ғайри рафиқона барояш имкон медиҳад то минбаъд шарафи мунтахаби Марокашро ҳимоя кунад. Номи ин дастпарвари 24-солаи Малага Аслан Браҳим Абдулқодир Диаз буда, решаҳои арабӣ доштанаш ӯро сари вақт бедор кард то барои мулки авлодон ҳам хизматаш расад. Браҳим Диази ҷавон агар қарор кард дигар баҳри ҷой гирифтан дар сафи мунтахаби Испания мубориза набарад, Ҷамол Мусиалаи ҷавон бошад аз ин пас намехоҳад дар сафи Бавария бозӣ кунад. Баъди ин қадар офату балое ки сари мюнхениҳо бор шуд, дили Ҷамалро ба танг овард ва ӯ ҳам дар фикри ояндаи рӯшан шудааст. Пештар хабар дода мешуд ки бозингари ҷавони олмонӣ ба худи Гвардиола писанд омадааст ва Пеп дар симои ӯ ивазкунандаи эҳтимолии Де Брюйнеро мебинад. Вариантҳои минбаъдаи идомаи карьераи варзишӣ барои
Мусиала ё мондан дар Бавария ё гузариш ба Ливерпул ва ё Сити Гвардиола мебошад. Бозингари африқатабори англис ва олмони асл ки 21 сол дорад, аз соли 2020 аллаке аз зумраи он бозингарони калидии Бавария буда дар ин тими олмонӣ соҳиби омори 104 бозиву 28 гол аст. муҳлати шартномаи феълияш бо Бавария бошад то тобистони соли 2026 буда ва ба тахмини сомонаи трансфермаркет бозингари 110 миллион евро арзиш дорад. агар ба назарам назди пебраваду ҷойгузини Дебрюйне шавад, аз ин варианти беҳтаре нест, вале агар дар Бавария монаду ба проблемаҳояш тоқат кунад, аз ин қарори бадтаре нахоҳад буд. ба ҳамин тамом бори дорам ки ҷудкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хайр бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.